Ассалому алейкум апа ухарои азиз, хушомадед ба канали мо Мадина Таҷичка. Ҳаматона хушомаде мегум апа ухарои меҳрубону модарони азиз, тамошобинои қандум. Имрӯз дар навори мо тарзи тайёр кардани рулет мешавад. Чӣ хеле ки шумо дидестем, ман дар картончаам камтар намак андохтагиам. Намак баъдан сафедии тухма аз зардиш ҷудо кардам апа ухаро. Анами хел хушрӯ карда 8 дона тухма зардиш аз сафедиш ҷудо кардам ва миксер қатӣ лат кардам. Апа ухарои азиз, вақте ки шумо зарди тухм аз сафедиш ҷудо мекунед, ҳаракат кунед ки ягом вай зарди тухм дар сафедиш нарава. Ҳангоме ки зарди тухм ба сафедӣ мерава, ҳамуҷода объёми вай кам мешавада. Вақте ки взбиват мекунед, хушрӯ сафед намешава. Секрети асосиш дар ҳамие ки зарди тухм нарава дар ами сафедиш ва ҳатман камтарак намак пошида баъд лат кунед. Рости ман ами хатогиро бисёр такрор мекардам, шакара қатӣ сафедии тухм мезадам. Лекин ма да як апаи меҳрубонум, як занаки бисёр пурҳунара дар каналаш пухту пазо мемона, влоги оилавӣ дар Москва. Мада тавсия дод ки ами хатогира накунам, барое ки шакар анами объёми сафедии тухма мешинона. Аввал намак қатӣ сафедии тухма задан дар кор будааи духтаро, баъдан вақте ки сафедии тухм сахт шид, сафед шид, баъдан шакар дохта вай кардан дар кор будааида бисёр хушрӯ мешидай. Бинед ма ба гуфти анами апамон тайёр кардам, беҳад хушрӯ омад. Ба он нигоҳ накарда ки миксери ман вайш бисёр сустай духтаро, 500 ваттам нестай скорости миксери ман, беҳад майдай. Лекин ба нами миксерчаи нимколам ами қадар хушрӯ взбиват кардам, ами қадар хушрӯ омода шид ки ман худам ҳайрон шидам духтаро. Бинед ай 8 дона тухм як лаган хамир буромад. Хушрӯ тамошо кунед духтаро, нишон додагим. Боз гуфта мегзарам апа ухаро, ҳатман сафедии тухма қатӣ намак хушрӯ взбиват кунед, баъд шакар андозед. Баъде ки ами тухмтон сафеди хушрӯ шид, хаф кард, сахтак шид, баъд шакар андозед. Бинед чӣ хел хушрӯ айма вай шид. Агар наворои маро тамошо карда бошед апа ухаро, дар ягон навори ман сафедии тухманам хел задагӣ нестам. Боз як бор дига миннатдории хидмат ба намин Бонуҷони азиз, влоги оилавӣ дар Москва гуфта мегзарам, ки маро бисёр дастгирӣ кард. Ман ами хел секрети хича кушод ва ами хел тавсия дод. Ман миннатдорум Бонуҷон. Бинед чӣ хел хушрӯ шид. Анак ман вақте ки сафедии тухма задам, сахт кардам, сафед кардам, баъдан шакара дохта задистам. Дидед духтаро? Рулети мо анам хел омода мешавад духтаро. Чӣ қадаре ки хамирда вай карден, диққат ҷалб карден, ҳам қадар пазандатон хушрӯ мебиёд пухтупазотон. Баъд духтаро вақте ки пухтупаз карден, ҳаракат кунед ки кӯдакои майдатона гирен ранги ман, ҳаракат кунед ки асаботон ором боша, ҳаракат кунед ки тоқа дар кухни бошед ва нами хел хушрӯ карда пухтупазотона давом диҳед, барое ки ҳеҷ халал нарасонада. апа ухарои азиз, баъд як ай ҳама секрети муҳимша ман шумода мекушам. Вақте ки шумо тайёр карден, бо меҳр тайёр кунед, бо муҳаббат тайёр кунед. Шумо тасаввур кунед ки анами хӯроки шуморо, пухтупазои шуморо як аз хӯрда лаззат мебара. Анами чизоро тасаввур карда, чӣ қадар ба меҳру муҳаббат тайёр кунед, ами чизое ки тайёр мекунед, бисёр бамаза мешавад. 100% гарантия метиҳам ки бисёр амо пухтупазотон бамаза мебиёяд. Аввал ҳамин чиза фаромӯш накунед ки бо меҳру муҳаббат тайёр кунед. Барои ҳам шахсое ки тайёр мекунед, барои худтон, барои оилатон, барои заказ, барои чизе боша, тасаввур кунед ва чӣ қадар диққат дода ба меҳру муҳаббат тайёр кунед ки бисёр бамаза мебиёяд. Тамошобинои азиз, чӣ хеле ки шумо дидед, ман сафедии тухма задам, сахтака кардам, баъд дар охир шакар андохта лат кардам, баъд зардии тухма андохтам духтаро, баъди зардиш духтаро як ним стакан шир андохтам, яъне ки 8 қошуқ, қошуқи калон. баъд бо 8 қошуқи дигар равған духтаро даиҷа дорем. хушрӯ нигоҳ кунед тамошобино, нишон додагим ҳамаша. Анами хел ба як тараф мекобем, анами лапоткачаи силиконови қатӣ як тарафда мекобем, чӣ хеле ки ман нишон додестам. Анам хел кофтум, равған қатӣ шир андохтум, баъд равған андохтум, кофтум ша духтаро. Дар охир разрихетил ванилин орд андохта мекобам ша духтаро. Равғана кам андохтум духтаро. Кам дохта кофта хушрӯ ковен. Обязательно духтаро хушрӯ карда аралаш кунед духтаро, то ки хамиртон вай биёяд. Манам хел разрихети лакати ванилин гирифта духтаро, дар орд аралаш кардам. баъд боша манами сеткачам қати хушрӯ карда гузаронда, баъд аралаш кардам. Кам гузаронда аралаш кардам. Чӣ хеле ки шумо дидестен, ванилини мо боша, шоколадни хеле ваяйда бисёр буш ба маза буд. Ай магнит гирифтагим касоне ки дар Россия қарор доранд. Манам хеле сеткача дорам духтаро, 30 та дорам. Қошуқ қати орда медозам.
чен карда 8 қошуқ. Ман дар ҷа 9 қошуқ духтагим, барои ки ман шир истифода бурдум ку духтаро. Барои ҳамун 9 қошуқ орд гирифтам. бинед хушрӯ карда вайқати гузаронда аралаш кардам. Тамошобини азиз, ҳамаша дар навор нишон додагим. Бо диққат бо мо бошен тамошобини азиз. хостум ки дар ҳами рафти наворум камтар бо подписчикои меҳрубонам суҳбат кунам. духтаро бисёр савол метиҳам. апа ухаро дар бисёр комментариҳои пухтупазм ҳамин торт пухта монда будам қарибида 5000 зиёд просмотр гирифт, шукри худо. Баъд дар ҳами просмотрам бисёр як комментария буд ки афти торта бин. вай комментариҳо удалид шидану ба ҳар ҳол ман дар ҷа гуфта мегзарам афти торта бин, крем ниачо, ман хеле гапҳо буд. апа ухарои азиз, ман дар ҳамаи наворо мегӯм ки ман профессионали кондитер нестам ва ҳеҷ кадоми мо шикамои очомон тавоно доно шида баромадагӣ нестем. ҳамаи чиз опут мегира, ҳамаи чиз бо меҳнат, бо заҳмат мешава, бо тайёрӣ, бо омӯхтан мешава. ман айни ҳол дар анами этапи омӯхтан қарор дорам. дар ҳами вақте ки дар ҳами ғарибӣ ки бошӣ, зиқ мешӣ дар хона, кӯдаки майда дорӣ, дар квартира чӣ хела зиқ мешӣ. баъд ҳар як инсон мехоҳад ки асабоша бо як чиз ором куна, ҳашаша бо як чиз банд куна. ман боша ҳами вақте ки пухтупазо мекунам, дар канал мемонам, ҳамин чиз бисёр маро роҳат мекуна, бисёр ҳамин чиз маро хушҳол мекуна. вақте ки ман як чиз барои оилаи худам тайёр мекунам, бисёр хушҳол мешавам, бисёр бароҳат мешавам. ба ҳамун хотир ман тез ҳаракат мекунам ки ягон чи пазм ҳамин хушм ба пухтан шаваю, хушҳол шавам. ва аз ҳамин лаҳзаҳо истифода бурда чизе ки мепазам дар канал мемонам, барое ки мехоҳам ки апа ухарои морам ҳамин чизоро ёд гиранд. мисли ман касоне ки наметавонанд омӯзанд, пазанд. ба ҳамун хотир духтаро ман гуфта мегузарам ки ман профессиональный кондитер нестам. илтимос маро строго вай накуненда, чӣ мегӯянд, обсуждат накунед. ман фақат ёд гирифтаистам, омӯхтаистам ва вай чӣ мегӯянд, таҷриба гирифтаистам ва бисёр завқ дорам ҳамин чизода, бисёр хоҳиш дорам. ба ҳамун хотир мепазам ва мехоҳам ки шуморо ҳам ҳамроҳи ман омӯзем. дар каналам навор мекунам духтаро. чӣ хеле ки шумо диден орда андохта хушрӯ карда аралаш кардам ва дар лист гузоштам. дар муддати 20-25-30 дақиқа дар ҳарорати 150 градус аввал такша пухтам, баъдан болоша гирифтам. дар таги анами листотон духтаро обязательно пергаметни бумага кунен, коғазое ки барои пухтупазайко ҳам хеле кунен, бисквитон хушрӯ мебиёяд. ман хеле накарда будам, рости камтарак бисквитам часпидай. апа ухаро чӣ хеле ки шумо дидесте, креми мо шефтукатай айвал бирис заказ кардагим. ман дар WhatsApp группаи хидмат кушодагим. дар уҷа зиёда аз 100 нафар занҳо мешинанд, фақат занҳо. реклама группаи рекламаи хариду фурӯшай дастгири апа ухаро ҳамдигаршонай, касоне ки ҷои кор мекованд, занҳо, касоне ки чиз мефурӯшанд, касоне ки ягон хизматрасонӣ доранд, анами метавонанд ки худшона дар группаи мо реклама кунанд. барои группаи мо дохил шидан дар ҳамин таи комментария ссилкаша мемонам. марҳамат дурен апа ухаро, уҷа фақат барои занҳои ва дар уҷа фақат занҳои шитагиай. чӣ хеле ки гуфтам, дастгири апа ухаро дар шаҳри Москва ва дар дигар шаҳрҳо, касоне ки чизи фурӯшӣ доранд, касоне ки ҷои кор мекобанд, касоне ки масалан ягон хизматрасонӣ мекунанд, марҳамат омада дар группаи мо обуна шавед ва клиентҳои худтона пайдо кунед. духтаро ҳами крема тавсия додан, ҳами группаи худам духтаро тавсия додан ки бисёр креми хубай шефтукат. ман обычно сливка қати творожок истифода мебурдам. шефтуката рости гап якум бор гирифтам, истифода бурдам. қатир аз вай сахарни пудра взбиват кардумша, бениҳоят бамаза шид, бениҳоят креми хушрӯ шид. барои рулети мо аҷоибот шид. чӣ хеле ки шумо дидесед, малинови ҷем ҳам истифода бурдам. беҳад мазаи рулет мо ба маза кард духтаро. баъдан апа ухаро дар ҳамин навор имрӯз фақат суҳбат мекунам ҳамроҳи подписчикон ва ҳамроҳи тамошобинои азизам. як 80% шумо мара бе подписка тамошо мекунед. апа ухаро подписатсия кардана фаромӯш накунед, чунки подписатсия кардани шумо моро хеле дилгарм мекунад. тез наворҳои нав мекунем. ай ҳаматон раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед духтаро. баъд апа ухарои меҳрубонам хостем ки дар ҳамин ҷа дар бораи як чӣ гап занам. инсонҳо бояд ҳеҷ маҳал ба дигар одамҳо тахаллус накунанд, яъне ки хича ба дигар одам муқоиса накуна ва хича дигар одам накуна, мисол такрор накуна қафои дигар одамҳо. ман ҳамин чиза бениҳоят шум мебинам дар якчанд влогҳо, як дутане дар чанд влогҳо. ҳамин якташа қарибӣ дидам. духтаро нигоҳ кунед, крема сахарни пудра қати взбиват кардем шефтуката. мани малинови вишнёви ҷема духтаро. вишнёви ҷема аввал крем мешакем, баъдан вишнёви ҷем шакида вай мекунем. хушрӯ карда чӣ мегӯянд,
мешакем дар болои крем вишнёви ҷема мешакем. Баъдан рулетмона сахт карда печонда. Ман дар навор сус печондагим, кушода бо айсар печондум ша духтаро. Шуморам сахт печонен, ҳаракат кунед ки сахт печонен рулетотона. Сахт карда печонда мегирем, баъд бо болоша крем карда гул меандозем. Бинен як қабат крем кардам, як қабати дигар вишнёви ҷем кардам. вишнёви ҷем хеле туршак шир накай, беҳад мазаша ба маза мекунад. Ман дар инҷа духтаро сус тоб додагим, ман ина кушода бо айсар сахт тоб додум духтаро рулетма. Шуморам ҳаракат кунед ки сахт печонен ша. баъди печондан духтаро манам хе крем карда мебурем, баъдан гул медозем. хулас духтаро гапам нимкола монд. намо одамое ки канали мара тамошо мекунанд ва рафта дар каналошон ягом гапома такрор мекунанд, ягом ҳамин чиза духтаро ман бениҳоят шум мебинам. бениҳоят ман ҳамин чиз писанд нестай. ҳар кас фикр ақидаи хича бояд дошта боша ва ҳар кас чӣ меган кори хича бояд дошта боша. як канал як чиза дида такрор кардан ин кори хуб нест. мегӯм ки ҳар як инсон шахсияти хича бояд дошта боша. хулас апа охаро гапи ман соҳибша ёфт. умедворам ки иншаалло дар оянда ҳамин чизо такрор намешаванд, барое ки ин чиз мара бисёр нороҳат кард духтаро. чӣ хеле ки шумо дидестед, ман рулетмам хеле гул дохта биромадам духтаро. гулдози номии ҳунармандам нестам, лекин кӯшиш кардам бисёр. хеле хушрӯ карда гул дохта биромадам дар бораи рулет. крем шефтука духтаро. баъдан боша клубничный вай дорум, сироп дорум, вай дорум, топинг. анами қатъи хушрӯ када бода барош монда вай када биромадам. ваямам хеле кисло-сладкия бисёр мазаша хушрӯ мекунад ва вичам хушрӯ мекунад духтаро. духтарчам бисёр ҳами клубничный, вишнёвый, малиновый чизоро нағз мебинад. вақте ман тайёр карда иста будам, мамочка масалан оча добавит ки гирифтам хушрӯ карданами розови вай қатъи бо гул кардам. ба гуфти духтарчам, ба хоши духтарчам. агар не ҳами худаш сафедам хушрӯ омадаги буд духтаро. хулас ҳамшобинои азиз, ай ҳаматон миннатдорам ки ин лаҳзаҳо бо мо буден ва моро дастгирӣ карден, тамошо карден. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша, боқӣ дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед то наворҳои оянда. баъд дар ҳамин охири видео гуфта мегзарам, апа хоҳаро дар комментария нависта бироен, агар душвор набоша, ки аз кадом шаҳр моро тамошо дора ва чанд қадар шид ки моро тамошо мекунад. бисёр хушҳол мешавам. ман ҳамин чиза хостам ки барои худам донам ки тамошобинои ман, подписчикои ман ай кадом шаҳру давлату ноҳияҳо моро тамошо мекунад. хулас духтаро як бор дигар ҳаматон миннатдорӣ ва то наворҳои оянда. чӣ хеле ки гуфта гузаштам, силкаи группара дар таи комментария мемонам. агар чизе нофаҳмо боша, марҳамат кунед, дар ватсап нависен, бо фаҳмондатарак метисем. хайр тамошобинои азиз, то наворҳои оянда подписатсия кардана фаромӯш накунед, лайк комментариярам фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии моҳай. тамошобинои азиз, оиди борҳомон дар ватсап нависен духтаро, чизе ки в наличии ҳастай, скидка рафтестай, доставкаи бепул када метиҳем. хайр тамошобинои азиз, як бор дигар ҳамаи шуморо худованди меҳрубон нигаҳбон бошад то наворҳои оянда. وقتی کلاغی روی شانم نشست، آندم که باغبان زد و پایم شکست. دیدم که یک ارزن نمی ارزم دگر، ای باغبان بی وفا رفتم ز دست. یک روز ما در مزرعه جا و مکانی داشتیم، افسوس امروز که ما را در حصاری کاشتی. ای باغبان بی وفا ما هم خدایی داشتیم. یک روز ما در مزرعه قول و قراری داشتیم، از طعنه نامردمان خود را صبا می داشتیم. ای باغبان بی وفا ما هم خدایی داشتیم. апа хоҳарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестед, рулети мо омода шудага. бениҳоят рулети мягкий, воздушный ва бисёр хушхӯр ба мазза буд. инаи разрезшам шумода нишон додум ки то ки шумо бинед ки ҳосили меҳнатҳои мо чӣ хел буд. хайр тамошобинои азиз, то наворҳои оянда.